салом дӯстон, хуш омадед ба канали инглишхона. муҳовараи имрӯзаи мо дар бораи касбу кор мебошад. пеш аз он ки ба муҳовара шурӯъ кунем, биёед калимаҳои зеринро аз назар мегузаронем. Cashier, cashier, хазиначӣ. Singer, singer, сароянда. Cooker, cooker, ошпаз. Salesman, salesman, фурӯшанда. Engineer, engineer, муҳандис. Waiter, waiter, пешхизмат. Waitress, waitress, пешхизмат зан. Accountant, accountant, муҳосиб. Driver, driver, ронанда. биёед акнун ба муҳовара шурӯъ мекунем. Hi Davron, I am a cashier. What do you do? Hi Davron, I am a cashier. What do you do? Салом Даврон, ман хазиначӣ ҳастам. Шумо чӣ кора ҳастед? I am a salesman. I am a salesman. Ман фурӯшанда ҳастам. And your brother? And your brother? Бародаратон чӣ? He is a programmer. And what about your brother? He is a programmer. And what about your brother? ӯ барномасоз аст. Бародари шумо чӣ? My brother is a waiter. What does your sister do? My brother is a waiter. What does your sister do? Бародари ман пешхизмат аст. хоҳари шумо чӣ кор аст? She is a singer. She is a singer. ӯ сароянда аст. And your father? And your father? падаратон чӣ? He is a businessman. He is a businessman. ӯ тоҷир аст. That's wonderful. That's wonderful. хело олӣ. дӯстони гиромӣ, барои тамошо кардани муҳовараҳои нав аз канали инглишхона пайгирӣ намоед ва боқӣ саломат бошед.